салом азизҷон. Салом Лола. Ту чӣ кор карда истодаӣ? Ой, ман хонача сохта истодам. Дар кишвари мо хонаҳои баландошёна хеле зиёданд. Ман мехоҳам ки бинокор шавам ва хонаҳои баландошёна бисёр созам. Лола, нигоҳ кун, муаллима меояд. Муаллима меояд. Салом, муаллимаҷон. Салом, азизҷон. Салом, муаллимаҷон. Салом, лолаҷон. рӯз бахайр, бачаҳои азиз. дар меҳмонии шумо боз ҳам барномаи вақти хониш. Салом, бачаҳо. Салом, бачаҳо. азизҷон, Лабай. ин хонаи зеборо ту сохтӣ? Бале, ман. хонаат хеле зебо, Ташаккур. вале тиреза надорад. Чӣ хел? ана ҳамин хел. ҳа, ман ҳам ҳаминро гуфтанӣ будам, муаллимаҷон. ва фикрам азиз корро бенақша сар кардааст. Ой. Ой, ман чӣ хел тирезаашро фаромӯш кардам. Ой, Лола, ту дар бораи кадом нақша мегӯӣ? Нақшаи кор. Чӣ хел нақшаи кор? азизҷон, лола дуруст мегӯяд. ҳар як бинокор пеш аз оғози кор бояд ки нақшаи корӣ дошта бошад. ана баъд метавонад ки хона бисозад. Бе нақшаи кор хона сохта намешавад? албатта намешавад, азизҷон. барои ҳамин ман имрӯз ба шумо аз китоби Муродали Собир қуллаҳо шеър мехонам. Кани? Қуллаҳо. Муаллимаҷон, ман қуллаҳо. қуллаҳо, муаллифаш Муродали Собир. дар яке аз шеърҳояш бо номи Орзу дар бораи писараке мегӯяд ки орзуи бинокор шуданро дорад. Воҳ, орзуи бинокор! Бинокор? Биёед Бале. пестар хонем. азизҷон, биёед беҳтараш пеш аз хондан мо як бори дигар ба хотир меорем ки шеърро мо бояд чӣ гуна хонем. Майлаш? шеър бояд равону бурро хонда шавад. офарин. Шеърро ифоданок хондан лозим аст, то ки ба гӯши шунаванда форам шавад. офарин, азизҷон. биёед хонем, муаллимаҷон. Биёед. дуруст гуфтед, бачаҳои азиз. яъне ки шеърро мо ҳатман бояд ифоданок хонем то ба гӯши шунаванда рафта расад. Бале. барои ҳамин, азизҷон, лола, ман шеърро мехонам, шумо низ аз паси ман бояд ки ифоданок хонда, яъне хондани шеърро такрор кунед. чӣ гуфтед? Хоб шудааст, мо розӣ. бачаҳои азиз, агар шумо низ омода бошед, биёед ҳамроҳи мо якҷоя мехонем, яъне аз паси ман, аз паси азиз ва лола. тайёред? Тайёр. офарин. хуб, шеър бо номи Орзу. Орзу. ҳар гуна ашё оранд, ҳар гуна ашё оранд. мошинаҳои қатор, мошинаҳои қатор. аҷаб хона месозанд, аҷаб хона месозанд. бинокорони гулкор. бинокорони гулкор. акоҷони ман боқӣ Акоҷони ман боқӣ. дар ин ҷо банди кор аст. Дар ин ҷо банди кор аст. бинокори оддӣ не, Бинокори оддӣ не. ӯ як устои гулдаст. Ӯ як устои гулдаст. ҳоло ки ман дар мактаб Ҳоло ки ман дар мактаб хубу аъло мехонам, хубу аъло мехонам. касбу кори худамро касбу кори худамро хуб аллакай медонам, хуб аллакай медонам. то ки аз меҳнати ман
то ки аз меҳнати ман шавад зеботар диёр, шавад зеботар диёр, мисли акоям боқӣ, мисли акоям боқӣ, ман ҳам шавам бинокор. ман ҳам шавам бидокор. Офарин, офарин бачо, офарин азизҷон, офарин Лола. Ана акнун кани ки ба ман мегӯяд ки ин шеър дар бораи чӣ буд? муаллимаҷон, ин шеър дар бораи орзуи ман буд. хоб лекин ман ҳамин асро нафаҳмидам. чиро нафаҳмидӣ азизҷон? бинокори гулкор чӣ маъне дорад? нахуд ки ту нафаҳмида бошӣ ки бинокори гулкор чӣ маънӣ дорад. нафаҳмидам. бинокори гулкор ин яъне бинокоре ки биноҳоро бо тарзи худ яъне гулкорӣ карда месозад, хеле зебо месозад. ваҳ, зебо месозад. бале азизҷон, зебо месозад. ташаккур муаллимаҷон. бачаҳои азиз, азизҷон, Лола аз бас ки гул зебо аст, барои ҳамин ҳама ашёҳои зеборо ба гул монанд мекунанд. пас устои гулдастам маънои устои зебо офаранда будааст. устое ки дастонаш хонаҳои зебо месозад. дуруст гуфтам муаллимаҷон? дуруст Лолаҷон. муаллимаҷон, муаллимаҷон, бай шумо ва Лола мисли гул ҳастед. вой ташаккур азизҷон. ту низ дар байни ду гулдаста ту ҳам ба монанди гул шукуфтаи азизҷон. ташаккур. офарин. маънии шеъро агар ҳар нафаре ки дарк кунад, шеъро аз ёд кардан ҳеҷ мушкилие надорад. барои ҳамин бачаҳои азиз, Лола, азизҷон ва шумо низ бачаҳои азиз метавонед дар вақтҳои холигӣ аз китоби қуллаҳо муаллифаш Муродали Собир шеърҳои дигарашро низ мутолиа кунед. агар хоҳед аз ёд кунед. дар ин ҷо бисёр шеърҳо навишта шудааст, яъне шеър дар бораи об, дар бораи борон, дар бораи барф, дар бораи ватан, дар бораи деҳ, дар бораи шаҳри азизамон, дар бораи паррандаҳову ҳайвонҳо метавонед ки мутолиа карда аз ёд кунед. хуб бачаҳои азиз, барномаи имрӯзаи мо низ ба анҷом расид. бо шумо будем Мавлона, азиз, Лола дар барномаи вақти хониш. хайр бачаҳо, хайр. то барномаҳои дигар.